салом ба дӯстони хубам. Нашри аввали Сархатти муҳимтарин рӯйдодҳои рӯз дар соли нави 2021 тақдими шумо мешавад ва ман Шалогулхоҷа дар хидмати шумо қарор дорам. умедворам соли нав бароятон хушӣ ва муваффақият меорад ва чун ҳамеша бо радиои озодӣ хоҳед буд. шурӯъ мекунам аз он ки имрӯз ҳавои душанбе ва гирду атрофи онро меғ ва ё тумани ғафз фаро гирифтааст. бинобар номусоидии ҳаво парвози ҳавопаймои Turkish Airlines ки мебои соати 6 субҳи имрӯз ба самти Истанбул парвоз мекард ба таъхир гузошта шуд. табқи маълумоти радиои озодӣ ба эҳтимоли зиёд ин парвоз баъди беҳтар шудани вазъи ҳаво шоми имрӯз ба пойтахти Туркия анҷом мешавад. Бояд гуфт дӯстони азиз, парвозҳое ки дар ин шабу рӯз сурат мегиранд бахусус парвозҳои чартерӣ баъзе нозикиҳои худро доранд. аз ҷумла мо дар барномаи хабарӣ гузориш хоҳем дошт ки дар ин чанд рӯзи охир чӣ гуна мусофирон тариқи парвозҳои ғайринақшавӣ ба Русия сафар кардаву чанд шабашонро дар фурудгоҳи Москав гузаронида ва боз ба ватанҳояшон бозпас фиристода шудаанд. барномаи мо баъд аз 30 соатгар тақдими шумо мешавад. барномаро тамошо кунед. кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон хабар додааст ки шаби соли нав ду сокини шаҳри Исор аз дуди заҳрнок ба ҳалокат расиданд. як нафари дигар бистарӣ карда шудааст. тафсилоти дигари ҳодиса маълум нест. ҳамкорони мо талош доранд ки ҷузъиётро пайдо кунанд. ба қавли манба фоҷиа 31 декабр ба 1 январ бинобар рӯя накардани қоидаҳои бехатарӣ ба амал омадааст. кумитаи ҳолатҳои фавқулода бори дигар аз сокинони манотиқи рӯсто дархост намудааст ки ҳангоми истифода аз оташдон барои гарм кардани хона ки метавонад манбаи ихроҷи дуди хатарнок шавад аз эҳтиёт кор бигиранд. вазири нақлиёти Тоҷикистон Азим Иброҳим барои сари вақт тоза накардани роҳ ва истифода набурдани маводи зидди лағжиш баъзе аз масъулонро ҷазо додааст. аз ҷумла бинобар чунин хунукназарӣ дар минтақаи Ваҳдат, Нораки Шоҳрои Душанбе, Қалъаи Хумхорух ки боиси банд гардидани ҳаракати нақлиёт шудааст, сардори идораи хоҷагии роҳҳои минтақаи Ҳисор Самад Салим аз вазифа озод карда шуд. ҳамчунин ду масъули дигар дар ин робита танбеҳ гирифтанд. вазири нақлиёт аз он изҳори норозигӣ кардааст ки ҳарчанд шахсан бо раҳбарони корхонаву ҷамъиятҳои нақлиётӣ мулоқот намуда барои омодагӣ ба зимистонгузаронӣ дастур додааст, вале ба ин масъала муносибати ҷиддӣ зоҳир нагардид. ба қавли вазир ҳанӯз ҳам бо чархҳои тобистона безанҷиру бел ва ҳатто беомода будани мошинашон ронандагон ба сафар мебароянд. воситаи нақлиёташон даро ё вайрон мешавад ё ба ағбаҳо баромада натавониста ҳаракати нақлиётро банд мекунанд. вазир ба масъулини соҳа супориш додааст ки дар ин маврид чораҷӯӣ шавад. ду шаҳрванди Тоҷикистон бо иттиҳоми қочоқи мева дар Қирғизистон боздошт шуданд. хадамоти марзбонии Қирғизистон гуфт ин шаҳрвандони Тоҷикистон 4 тонна мандаринро бидуни иҷозат вориди хоки Қирғизистон карданд. назари ин ду шаҳрванди Тоҷикистон ки исмашон фош нашудааст ҳанӯз маълум нест. мақомоти тоҷик низ дар ин бора изҳори назар накарданд. аммо дар иттилояи хадамоти марзбонии Қирғизистон гуфта мешавад ки ду шаҳрванди 31 ва 35 солаи Тоҷикистон ба талаби марзбонон итоат накарданд ва талош доштанд ба хоки Тоҷикистон гузаранд. хадамоти марзбонии Қирғизистон гуфтааст қазияи онҳо аз сӯи ниҳодҳои дахлдор таҳқиқ мешавад. хабарҳо дар бораи боздошти шаҳрвандони Тоҷикистону Қирғизистон бо гумони қочоқ ҳарчанд вақт ба расонаҳо роҳ меёбад. ин боздоштҳо баъзан дар минтақаҳое сурат мегирад ки дар он ҷо ҳанӯз марз миёни ду кишвар пурра аломатгузорӣ нашудааст. Тоҷикистон аз кишварҳои сармоягузор хостааст ки моҳлати бозгардонидани баҳраву қарзи хориҷиашро то нимаи соли 2021 ба таъхир андозанд. қарзи берунии Тоҷикистон то 1 октябри соли 2020 ба 3 миллиарду 700 миллион доллар расидааст. дар гузориши Бонки ҷаҳонӣ омадааст ба таъхир гузоштани пардохти қарзи хориҷӣ ба Тоҷикистон имкон медиҳад аз буҷа барои бахшҳои иҷтимоӣ ва дастгирии соҳаи тандурустӣ дар муқобила бо COVID-19 пули кофӣ ҷудо кунад. ба иттилои Бонки ҷаҳонӣ то кунун Чин ба дархости Тоҷикистон дар бораи то нимаи соли 2021 ба таъхир гузоштани пардохти қарзи хориҷӣ ризоят додааст. дар ҳамин ҳол коршиносон мегӯянд пандемияи коронавирус ҳоло тамом нашудааст ва дар гумон аст ки Тоҷикистон аз нимаи дуввуми соли 2021 тавонад дубора ба пардохти қарзҳои хориҷӣ шурӯъ кунад. дархости Тоҷикистон барои ба таъхир гузоштани қарзҳои хориҷӣ дар ҳоли садо медиҳад ки ҳукумат ният дорад дар соли 2021 аз кишвару созмонҳои хориҷӣ аз ҷумла барои идомаи сохтмони нирӯгоҳи роғун 562 миллион доллар қарз бигирад.
10 нафар аз собиқ вазирони мудофиаи амрико аз раҳбарони кунунии вазорати мудофиаи ин кишвар даъват карданд ки ба гузариши осоиштаи қудрат содиқ монанд ба ҳушдор доданд ки дахолати низомиён дар ин раванд хатар эҷод мекунад. вазирони собиқ аз ҷумла 2 нафаре ки аз тарафи президент Трамп ба ин мақом таъин шуда буданд изҳороте пахш намуданд ки 3 январ дар рӯзномаи Вашингтон пост нашр шуд. вазирони собиқ аз сарпарасти ҳозираи мансаби вазири мудофиаи амрико даъват карданд ки дар кӯшишҳои сари қудрат мондани президент Трамп нақши бардӯш нагирад. ба гуфтаи муаллифони изҳорот кӯшишҳои ба баҳсҳои интихоботӣ ҳамроҳ кардани нироҳои мусаллаҳи амрико низомиёнро аз чорчӯби қонун ва конститутсия берун хоҳад кашид. онҳо иброз доштанд ки замони баҳсҳои интихоботи президентии 3 ноябр хотима ёфт ва ба зудӣ конгресс натиҷаҳои онро тасвиб мекунад. шоми 2 январ дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони бадахшони тоҷикистон заминларзаи 4,5 дараҷа бо ченаки ҷадвали рихтер сабт шудааст. тибқи ислои маркази зилзилашиносии амрико маркази заминларза 31 километр дуртар аз шаҳри хоруғ дар ҳудуди ноҳияи шуғнон будааст. ҳанӯз маълум нест ки заминларза харобие дар пай дошт ё на. тоҷикистон дар яке аз минтақаҳои зилзилахези қораи осиё ҷойгир аст. дар гузашта бар асари зилзила дар гӯшаҳои кишвар чандин хона вайрон шудааст. мақомоти интизомии ӯзбекистон хабар доданд ки дар пайи истифодаи маводи тафгарӣ ё хлопушка дар шаби соли нав 120 нафар ҷароҳат бардошта дар 6 хона сӯхтор ба амал омадааст. инам дар ҳолест ки ӯзбекистон аз соли 2009 ба ин тараф муваққатан воридот, истеҳсол ва нигаҳдориву фурӯши маводи тафгариро манъ кардааст. сухангӯи вазорати корои дохилӣ гуфтааст бо ин вуҷуд дар маҷмӯъ дар кишвар 12 миллион адад маводи тафгарӣ аз муомилот гирифта шуда 258 нафар ба ҷавобгарии маъмурӣ ва 17 каси дигар ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуданд. дар тоҷикистон низ ҳамасола дар арафаи таҷлила соли нав ҳолатҳои мусодира намудани маводҳои тафгарӣ аз ашхоси алоҳида расонаӣ мешавад. гурӯҳе аз муштариёни ширкати саёҳии авеста тур мегӯянд ин ширкат натавонист сафари онҳоро ба бритония созмон бидиҳад ва пули пардохтро бар намегардонад. раиси ширкат манучер нурматов ба радиои озодӣ гуфт тамагирии covid-19 монеъи сафари муштариён шуд вагарна авеста тур кори ғайриқонунӣ накардааст. вай гуфт ширкаташ соли 2018 таъсис ёфта таҷрибаи фиристодани сокинон ба хориҷаро дорад. дар робита ба шикояти чанде аз муштариён ӯ афзуд ки пули онҳоро баргардонд. муштариёни норозӣ бошад гуфтанд ба оҷонсии мубориза бо фасод шикоят бурданд. шикояти сокинон аз кори бархи ширкатҳое ки ваъдаи сафар ва кор дар хориҷаро медиҳанд дар гузашта ҳам борҳо садо додааст. ҷомеашиносон мегӯянд бекории зиёд ва маоши кам дар корхонаҳои дохилӣ сокинонро ба кору маоши муносиб дар хориҷа умедвор кардааст ва васвасаи кор дар аврупо ё кишварҳои дигари пешрафта баъзан онҳоро ба дом меафтонад. таъмини сокинон ба ҷои кори муносиб дар тоҷикистон аз мушкилҳоест ки таи наздик ба 30 соли соҳиби истиқлолӣ ҳалли худро пайдо накардааст. пешбинӣ мешавад ки имрӯз дар додгоҳ ҳукми пойгузори шабакаи викиликс ҷулиан ассанжро содир мекунанд. дар сурати пуштибонии додгоҳ аз истирдоди номбурда ба амрико ассанж барои нашри санадҳои махфии низомии амрико ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. бар асоси ҳукми додгоҳ вазири умури дохилии британия прити пател қарори истирдод ва ё худдорӣ аз интиқоли ассанж ба амрикоро қабул хоҳад кард. тахмин мешавад ки ҳукми имрӯза бо талаби бозбинӣ мувоҷеҳ мешавад. дӯстони амрико дар соли 2010 баъди нашри амалкарди хилофкориҳои низомиёни амрикоӣ дар ироқ ва афғонистон ассанжро бо ҷосусӣ ва сӯистифода аз компютерҳо муттаҳам карданд. ассанжи 49 сола дар соли 2012 аз тарафи эквадор ҳамчун паноҳандаи сиёсӣ эътироф шуда дар сафорати ин кишвар дар лондон пинҳон буд. моҳи апрели соли 2019 бо талаби амрико ассанж аз сафорати эквадор ихроҷ ва аз тарафи мақомоти британия ба ҳабс гирифта шуд. вакилони ассанж мегӯянд ки айбномаи ӯ сиёсӣ буда фишор болои озодии матбуот аст. ба қавли онҳо таъқиби ассанж хабарнигорони саросари оламро бо таҳдид рӯбарӯ мекунад. вакилони ҳукумати амрико таъкид мекунанд ки даъвоҳои ҳомиёни ассанж қобили қабул нестанд.
хабаргузори авеста менависад ки нархи орди дохилӣ ва воридоти аз Қазоқистон дар бозорҳои Тоҷикистон 10 сомонӣ баландтар шудааст. Ба навиштаи оҷонсӣ, агар дар аввали ҳафтаи гузашта қимати як халта орди нави якуми қазоқӣ 250 сомонӣ буд, ҳоло 260 сомонӣ шудааст. ҳамин тавр арзиши як халтаи 50 килои орди нави якуми истеҳсоли Тоҷикистон аз 250 то 255 сомонӣ муайян шудааст. бояд гуфт орди дохилӣ дар намоишгоҳи фурӯши маҳсулоти ғизоӣ дар душанбе 235 сомонӣ нархгузорӣ шудааст. дар ҳамин ҳол бино ба маълумоти расмӣ дар зарфи 11 моҳи соли гузашта ба кишвар беш аз 78 000 тонна орд ва зиёда аз 874 тонна гандум ворид гардидааст. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон аз боздошти як сокини 40 солаи Душанбе барои тамаҷҷӯӣ хабар медиҳад. ба гуфтаи вазорат, гумонбар бо як зани 39 сола робита дошта ӯро таҳдид кардааст ки агар барояш $500 надиҳад, дар бораи алоқаи байнашон ба наздикони зан хабар медиҳад ва ҳамчунин дар шабакаҳои иҷтимоии интернет низ паҳн мекунад. ин мардро дар маҳаллаи зарафшони Душанбе ҳангоми гирифтани $300 дастгир карданд. ва бинандагони азиз, чун ҳамеша дар поёни суҳбат барои шумо дар бораи қурби асъори хориҷӣ мегӯям, бонки миллӣ нархи $1 имрӯз 11 сомониву 30 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 86 дирам муқаррар кардааст. имрӯз 4 январ 1000 рубли русӣ 150 сомониву 60 дирам хариду фурӯхта мешавад. ин чанд хабари тозае буд ки хостам дар ин соат барои шумо бигӯям. азизон, бо хабарҳои бештар аз ин фаромӯш накунед ки дар барномаи хабари шуморо мунтазирем. 3 соат пас дар ҳамин ҷо дар пахши мустақим. то он вақт худро эҳтиёт кунед ва барори кор. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.